پرتغالیا مبارزه میبرد. پهلوان پرتغالیا دستاوردهای بلند عموما دستاوردهای سطح جهانی ندارد، ولی چون پرتغالیا میزبان است اگر در دوشنبه هم برگزار گردد پهلوانان اکثرا پهلوانان ما میتونند که مستقیما در این مسابقات را خط پیدا کنند. این یک اولین امکانیت خوب برای پهلوانان میزبان خواهد بود، اما به نتیجه معنای ضعیفی رو ندارد. نابسته است نتیجه نداشتن این پهلوان میزبان در مسابقه های مختلف شرکت برده است. حالا هم نشان میده، ببینید در اونجا دستاورد پهلوان رو در شکل گرافیک اینجا نشان میده. سامان محمدبکوف عنوان قهرمان جهان جوانان را دارد. در تاریخ جدای کشور میان نورسان به این مقام بلند رسیده است از گران پری، ولی نشان ندارد. خب اوه نبودنی طریق گریبان باقی کردن باید داور در اینجا بسیار نظارت برد، چون که هر لحظه نادرست میتواند درست کار کرد. داور این شکلی نادرست داشتن میتواند که حتی شکستی بینی آورد و شاید با شکستی دندان هم آورد. با این خاطر باید داور نظارت برد، چون که شکلی نادرست باید اگر شکلی درست داشت تماما دیگر در اینجا رادریگز نتوانست. خب سامان پیوسته هجوم دارد، یک و شدو رقیب سامان را قدم پیش برده است و حالا داور حجمه میگوید. نتیجه آخرین بلند سامان محمدبکوف سال 2022 در قاره آسیا بود. احتیاط سامان، چون که انجام دادن یا سامان دادن اصولها از جانب رقیب هم سامان را کمی ناراحت کرده است. اما تکیه به تجربه خویش سامان در اینجا قابل حریفش پشتینی خوب. همین راه اول راه مشکل است. اگر همین راه عبور شود پس رفته دیگر برای پهلوان میکنند راه فراختر می شود. اگر همین دور اول کشایی شود، چون دیروز هم جای بفهم راه اولش رو کشاده کرد، بعدا راهش وسیع تر شد، هرچند که سرداری کرد دیروز. حالا پای هم یک حرکت های امید بخش. از ذره اول سامان داد. حالت لدودن دست بسیار مشکل است. سامان در اینجا بسیار هم حالت ناقلای قرار گرفته است. باید این رو ببینید. از این حالت مشکل سامان رها کرد خود را. عجب بسیار وضع مرکب. آفرین. از این وضع مرکب سامان برآمدنش همین قهرمانی است، باور کنید. حالا یک وزری که سامان کار کرده بود رو پیش میبرد و رقیب باشد اطراف سامان چرخ میزند. رادریگز باشد از این وزر رقیب سخت به غضب آمده است. در رو برای مخلصانش میخواهد هرچی بیشتر هنرش را نشان دهد. هجوم های پای در پای. اکنون باز عزم میکند سامان چند ثانیه دیگر رو با زحمت میخواهد که پشت سر نماید.
довари ҷопонӣ барои Сомон маслиҳат медиҳад барои паҳлавони мо. Родригес бошад дуюмин шидору довар барои нишон. ҳаҷма мегӯяд бигзор. чанд сония дигар акнун Сомон атрофи рақиб чарх мезанад ва Родригес бошад ба ҳуҷум мегузарад, чунки бояд ӯ сонияҳоро ба натиҷа ҷамъ баст намояд. аммо Сомон барои рақиб имконият намедиҳад. ҳоло мустаҳкам доштааст ва чанд сония дигар ҳам пушти сар шуданаш ҳатто чанд сония дигар бояд азми дуруст кунад ва вақт ба анҷом мерасад. беазми дурусту саъи комил касро нашавад мурод ҳосил. акнун мурод дар даври аввал ҳосил шуд, аммо оянда чӣ мешуда бошад вақт нишон хоҳад дод. ин пирӯзӣ Сомон Маҳмадбеков роҳашро ба давраҳои минбада боз намуд. дӯстони азиз, дар даври дуюм ҳол фаро расид. Гербеков Аскерби гӯштин мегирад бар муқобили паҳлавони мо, як тан аз паҳлавононе ки қаблан дар гӯштини самбо ҳунарнамоӣ мекард. дар мусобиқаҳои мухталиф Россияро муаррифӣ мекард. ҳоло Гербеков бо Сомон Маҳмадбеков дар тарзи гӯштини ҷудо Қатарро муаррифӣ, Баҳрайнро муаррифӣ мекунад ва ба майдон баромадааст. Баҳрайн кишваре ки паҳлавонони дигар кишварҳоро ҷамъ меорад. Маҳмадбеков қадди баланд дорад. гӯштин дар вазни то 81 кило ки қаблан дар вазни то 73 кило гӯштин мегирифт. ҳоло аз рӯи қадду қомат барои вазни то 81 кило гӯштин гирифтан қулайтар аст. як партофти аҷиб барои Маҳмадбеков буд. агар рақибаш шикам намерафт шояд дар инҷо Гербеков Аскерби Аскерби дар гӯштини самбо дар вазни то 79 кило гӯштин мегирифт. нуқраи мусобиқоти байналмилалиро дар гӯштини самбо ба даст овардааст. ҳоло шомил ба дастаи мунтахаби Баҳрайн гаштааст. аммо самбисту дар замин корашон хубтар аст. аммо барои бовӣ кардан Гербеков гиребони Сомонро гирифт, вале Сомон барои имконият надод. Сомон ҳам таҷрибаи ғанӣ дорад. аввалин шидоро барои Гербеков нишон доданд. офарин партофт фикр мекунам хуб буд. довар чӣ дид? ё нишон намедиҳад барои дубора бозпас? на, бояд инро барвақт медид довар. инҷо ман фикр кардам партофт волӣ буд. ақал ва зари барои Сомон Маҳмадбеков ин партофт аст. ҳоло ки ба тахта пушт рафтааст. ба ҳар ҳол ҳоло қарори доварон дидед, баъзе доварон ба саросимагӣ роҳ медиҳанд.
суратноки хуб буд аз ин партофт. ҳам амалӣ ҳам ҳаракат аз ҷониби Сомон Маҳмадбеков буд. Маҳмадбеков бисёр кораш олӣ буд дар муқобили Гербеков. барои Сомон офарин. лоақал мо гуфтем Вазари. хуб, акнун як Вазари Сомонро ба пеш мебарад ва Гербеков аз ин бисёр ҳам ба ғазаб меояд ва кори Сомон ҳам хуб мешавад. ҳолати асайкомиро Сомон пайдо кардани аст. аммо барои Сомон ҳам хуб аст дар замин кор кардан. ҳоло мо дар бораи замин кор кардан барои паҳлавонон махсусан барои Сомон ҷои суханист. бисёр мактаби хуби гӯштини ҷудоро миёни доварони таҷрибадор гузаштааст ва дар замин ҳам хуб кор мекунад. барои вақтро кашол додан барои ӯ хуб аст. як дақиқаи дигар барои ин набард боқӣ мондааст. Аскерби Гербеков муқобили Сомон Маҳмадбеков мубориза дорад. мо бо як Вазари дар пеш ҳастем ва бояд инро хуб ана акнун Сомон рақибро зери чангол қарор хоҳад дод. кӯшишҳои Сомон Маҳмадбеков барои ҳарифашро дар замин нигоҳ доштан аст ва вақтро кашол доданам хуб аст. вале Сомон бо вуҷуди ин мехоҳад ки ҳолати асайкоми биёрад. бочаро баровардан лозим аст. таслим мешавад довар. манукиян ҳоло бо либосҳои варзишӣ сафед андари майдон шуд. паҳлавони мо фикр мекунам ҳоҷат ба муаррифӣ нест. Сомон Маҳмадбеков варзишгари номвари кишвар паҳлавони мизбонро дар даври аввал шикаст дод. баъдан варзишгари рустабори баҳрайниро ҳам дар марҳилаи як 16 ниҳоӣ дучори нокомӣ кард ва ба марҳилаи як 8 ниҳоӣ ин мусобиқот роҳ ёфт. манукиян дар дидори аввал озод буд ва дар марҳилаи дуюм паҳлавони Испанияро мағлуб кард. ҳоло акнун варзишгаро моро мебояд ки дар ин раванд ба саросимагӣ роҳ надиҳад ва бештари ҳаракатҳои Сомон ҳам аз ҳамон доштани пушти гиребони рақиб шурӯъ мегарданд ки ин ҳам бисёр ҳолатҳо ба манфиати кор аст барои худи паҳлавони умедбахши Тоҷикистон Сомон Маҳмадбеков. ва мусаллам аст ки дар қаҳрамонии ҷаҳон миёни ҷавонон октябри соли 2019 ки ба суфраи зафар баромад ва мақоми аввалро гирифт, аллакай дар миёни ҳамтоёни худ як шӯҳрати хоса ва алоҳида ҳам дорад. баъдан ин корро ҳам дар чемпионати Осиё дар мусобиқоти Гранд Слам ҳам як
медали биринҷӣ дорад ва имрӯз бо ифтихор метавон гуфт ки ба тадриҷ малакаш сайқал меёбад. ҳоло як ҳаракати дигарро ҳам хуб шурӯъ кард, аммо ин матлаб ҳангоме амалӣ мешуд ки дасти чапи ҳарифро лоақал аз сари остин доштанашро Сомон фаромӯш намекард. ҳаракатҳояш хубанд ба ростӣ. қоматаш ки андаке баландтар аст, ин ҳам дар лаҳзаҳое ҳам ба нафъи кор хоҳад буд. варзишгари Украина 24 сол дорад. дар чемпионати Аврупо ҳам мақоми аввалро миёни ҷавонон сентябри соли 2018 ба даст оварда буд ва аз мусобиқоти Гранд Слам ва Гран При ҷоиза надорад. ой Сомон чӣ лаҳзаи хатарнок, вазъияти мураккаб ҳам ба миён омада. фурсате буд ки Сомон дар ҳолати муносиб буд ва ниҳоятан ҳам дар лаҳзаи охирин кӯшише ки фикр мекунам инҷо ҳам довар ба кӯмак ниёз дорад. ин ҳолатро бояд одилона бояд ки мушаххас ва дуруст кунад. шидо ба паҳлавони Тоҷикистон доданд ва ҳамон вазарие ки дидем дар ҳамон ҳаракати наздик ҷафт шудани паҳлавонон ба миён омад. Сомонро зарур аст ки самти муборизаи худро дар ин лаҳзаҳо комилан дигар кунад. аллакай фаҳмид ки аз пушти гиребон ҳаллуки дохила ва бештар партофтҳое ки инҷо чун 2, 3, 4 маротиба як кӯшишро инҷо ҳам манзур кард, аллакай боз ҳам хавфи зиёдро барояш эҷод мекунад. сандро бояд дигар кард, усулро дигар кард. ҳаракат бо суръатона ва эҳтиёткорона бояд инҷо хотима ёбад, чунки вазъият мушкилтар шуд. акун паҳлавони мо дар 1.5 дақиқаи дигар ҳоло аз ин фурсат чӣ гуна истифода мекунад ва боз ҳам чун пештара зудтар мехоҳад ба пои рост, ҳоло биёд ба пои чап. на, акнун Сомон ин маротиба ҳам андаке ба саросемагӣ роҳ дод ки дар идомаи мубориза баробари истифодаи ҳаракат ҳам то ба нуқтаи охирин кӯшиши худро ҳам манӯкиян инҷо манзур кард, ҳарчанд ки бенатиҷа буд хушбахтона, аммо ҳаракат то ба ҳамон нуқтаи охирин рафта мерасад. дар паҳлавонони мо ин иллат бисёр ҳам таҳдидкунанда ва нигаронкунанда ҳам ҳаст. худро озод мегузоранд баробари яфтидан, ҳаракати дигарро интизор намешаванд ва паҳлавононе ки таҷриба доранд то ба нуқтаи ниҳоӣ ин кӯшишҳоро мавриди назар, мавриди амал қарор медиҳанд. дақиқаи охирин Сомон фақат ба як усул, фақат кореро мехоҳад кунад ки ҳамон тартиби доштан аз дасти чап аз пушти гиребони ҳариф ва баъдан ҳалок. ин маротиба ҳам на, дар ҳолати чандон хуб қарор надошт. нигоҳдошти фосила бисёр ҳам нақши арзанда дорад, аммо аз партер худро бояд ҳарчи зудтар раҳо кунад. аз ҳолате ки ба тахтапушт боз нигоҳ доштанаш инҷо бале ба миён меояд ва вазъиятро акнун паҳлавони украинӣ мураккабтар мекунад ҳангоме ки пояшро аз миёни пойҳои рақиб берун мекунад. аммо инҷо хотимаи вақти асосӣ буд бо як вазари акнун паҳлавони украинӣ дар марҳилаи 1/8 ниҳоӣ ғалаба ба даст овард ва паҳлавони мо мутаассифона натавонист дар ин марҳила зафар ёбад.
ҳатто имконияти дар сабқатҳои тасаллубахш ширкат вардиданро ҳам аз даст дод. бо ҳамин варзишгарони мо имрӯз натавонистанд ки ба қуллаи мурод наздик шаванд. бароятон саодатмандӣ мехоҳем ва боз гузориши мо аз мусобиқоти ҷумҳуриявӣ оид ба нушини тарзи озод мустақиман идома меёбад.